ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотӣ вақт аст ин дам манзури шумо аз телевизиони Душанбе. Дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. Дар оғоз сархати хабарҳо. иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ. хабарнигори варзида таблиғотчии беҳтарин ва вакили ташаббускор ҳамоиши тантанавии ҳизбини ноҳияи Шомансур дар пойтахт. 27 ноябр дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба роҳбари кишвари мизбон барои муҳайёсозии шароити хуби ҳамоиш арзи сипос намуда, ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. 27 ноябр дар шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба роҳбари кишвари мизбон барои муҳайёсозии шароити хуби ҳамоиш арзи сипос намуда, ҳолати кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар доираи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. зимнан зикр гардид ки созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар низоми амнияти минтақавӣ нақши муҳим бозида кафили амну субот ва тақвияти имкониятҳои мудофиавии кишварҳои минтақа мебошад. тоҷикистон ки дар сафи пеши самти ҷанубии мудофиаи дастҷамъӣ қарор дорад, ба талошҳо барои тақвияти субот ва таъмини амният дар минтақаи масъулияти созмон дар Осиёи марказӣ таваҷҷӯҳи доимӣ дорад, таъкид намуданд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. сарвари давлати Тоҷикистон авзои байналмилалиро мураккабу душвор пешгӯишаванда арзёбӣ намуда, аз тадбирҳои муштараки рӯзномаи нишасти шӯрои амнияти дастҷамъӣ аз ҷумла санадҳои барои қабул пешниҳодшуда пуштимонӣ намуданд. аз ҷумла таъкид гардид ки Тоҷикистон қабули нақшаи рушди ҳамкории ҳарбии давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъиро барои солҳои 2026-2030 дастгирӣ менамояд. қабули қарор дар бораи тасдиқи стратегияи зидди мухаддароти давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ барои солҳои 2026-2030 низ аз ҷониби сарвари давлати мо дастгирӣ ёфт. зимнан дарёфти роҳҳои ҳамкорӣ миёни созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва маркази зидди мухаддаротии созмони ҳамкории Шанхай ки дар шаҳри Душанбе таъсис меёбад ба мақсад мувофиқ дониста шуд. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз барномаи ҳадафманди байнидавлатии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ барои таҳкими сарҳади Тоҷикистону Афғонистон ки қаблан қабул шуда буд, бо арзи сипос ёдовар шуда, ҳамзамон изҳори умед намуданд ки татбиқи самарабахши он таъмин хоҳад шуд. президенти кишвари мо аҳамияти таъсиси маркази аксуламалҳои башардӯстонаи созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар Тоҷикистонро таъкид намуда, изҳори бовар намуданд ки ин масъала аз ҷониби кишварҳои аъзо дастгирӣ хоҳад ёфт. муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масоили вобаста ба таҳдиду хатарҳои ҷаҳони имрӯза чун терроризму экстремизм, гардиши ғайруқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромиллӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. дар ин робита сарвари давлати мо бо ёдоварӣ аз истифодаи фазои маҷозӣ аз ҷумла зеҳни сунъӣ аз ҷониби сохторҳои террористию ифротӣ бар зарурати табодули маълумоти фаврӣ ва идораи ин хатарҳо бо технологияҳои нави рақамӣ таъкид намуданд. дар фароварди сухан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори бовар намуданд ки қарорҳои дар ин ҳамоиш қабулшаванда ба таҳким ва рушди ҳамкории минбаъдаи кишварҳои аъзои созмон мусоидати фаъол хоҳад намуд. дар ҷанбасти ҳамоиш аз ҷониби сарвари давлатҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ як зумра санадҳои нави муҳим ба имзо расид. дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ дар шаҳри Бишкек президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин мулоқот намуданд. дар вохӯрӣ масоили вобаста ба ҳамкории гуногунҷанбаи ду кишвар баррасӣ шуд.
бо қаноатмандӣ таъкид гардид ки ҳамкории Тоҷикистону Русия дар заминаи шарикӣ, стратегӣ ва ҳампаймонӣ мунтазам рушд меёбад. таваҷҷӯҳи зиёд ба таҳкими ҳамкорӣ дар муборизаи муштарак бар зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир мисли терроризму экстремизм ва ҷиноятҳои фаромарзии вобаста ба гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷиноятҳои киберӣ зоҳир гардид. зарурати густариши ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ, сармоягузорӣ ва робитаҳои миёни минтақаҳои ду кишвар низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. аҳамияти тақвияти ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, фарҳанг ва дигар бахшҳои башарӣ таъкид гардид. ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи рӯзномаи минтақавию байналмилалӣ гуфтугӯи судманд сурат гирифт. 27 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ аз шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. дар бинои Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ҷаласаи навбатии шӯрои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар ҷаласа муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, аъзои шӯро, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдор, федератсияҳои варзишӣ ва масъулини соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш иштирок намуданд. ҷаласаи навбатии шӯрои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ва дигар масъулини соҳаи дахлдор баргузор гардид. дар ҷараёни ҷаласа раиси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба натиҷаҳои фаъолияти соҳа дар солҳои 2024-2025 ва вазифаҳои минбаъда ҳисобот пешниҳод намуд. зимни суханронӣ қайд гардид ки бо дастгирии пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи хосаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи варзиш дар кишвар ба марҳилаи нави рушд ворид шудааст. эътилоъ дода шуд ки дар солҳои 2024-2025 аз ҷониби варзишгарони кишвар дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳамагӣ 958 медал аз ҷумла 274 тилло, 268 нуқра ва 406 биринҷӣ ба даст оварда шудааст. дар натиҷа парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон 958 маротиба барафрохта гардида 274 маротиба суруди миллӣ садо додааст ва Тоҷикистон дар ин давра мизбони 51 мусобиқаи байналмилалӣ гардида зиёда аз 8000 нафар варзишгарон аз дохил ва хориҷи кишвар иштирок намудаанд. дар анҷуми ҷаласа таъкид гардид ки минбаъд низ ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шӯрои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш тамоми чораҳои зарурӣ амалӣ гардонида мешаванд. дар доираи барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2030 аз ҷониби раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт, бахши кор бо занону оила, сабти асноти ҳолати шаҳрвандӣ ва дигар масъулин конференсияи илмӣ назариявӣ дар мавзӯи ҳаёт бидуни зӯроварӣ доир шуд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади иҷрои банди 8 нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои солҳои 2025-2027 оид ба амалисозии барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 8 майи соли 2025 тасдиқ гардидааст, ҷиҳати пешгирии зӯроварӣ ва кирдорҳои ношоиста дар оила, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, мавқеи занон дар хонавода ва ҷомеа, муносибати эҳтиромона, бехатар ва рафоқати инсонӣ, таҳкими муносибатҳои оила ва оиладорӣ, ҷалби ҷавондухтарон ба таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олӣ, тарғиби ташаккули тарзи ҳаёти солим, конференсияи илмӣ назариявиро
дар доираи амалиёти 16 рӯзи мубориза бар зидди зӯроварӣ таҳти унвони ҳаёт бидуни зӯроварӣ миёни устодон ва донишҷӯёни академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир намуд. Дар кори конференсия намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон, академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода зимни суханронии худ қайд карданд ки ҳимояи оила ҳамчун асоси ҷамъият, танзими ҳуқуқи муносибатҳо вобаста ба пешгирии зӯроварӣ дар оила, муносибат намудан ба татбиқи сиёсати давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила, ташаккули вазъи тоқатпазирии ҷомеа нисбат ба зӯроварӣ дар оила, ошкор пешгирӣ ва бартарафсозии зӯроварӣ дар оила, мусоидат ба баланд бардоштани масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, таъмини сиёсати самараноки гендерӣ дар кишвар, роҳ надодан ба зӯроварию табъиз дар муносибатҳои оилавӣ, ташаккули низоми созандаи муносибатҳо дар он, ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои ҳар як шахс ва боло бурдани маърифати ҳуқуқии аъзои ҷомеа маҳсуб меёбад. ҳамчунин қайд карда шуд ки оила иттифоқи озод, ихтиёрӣ ва баробарҳуқуқӣ байни марду зан буда, дар асоси муҳаббату эҳтироми тарафайн бо мақсади ташкили хонавода ва идомаи насл ташкил карда шуда таҳти ҳимояи давлат қарор дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, рушди давлати демократии ҳуқуқбунёдро ки асосҳои он дар санади олии кишвар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври возеҳу равшан инъикос гардиданд, пеша намуд. ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои инсон ва шаҳрванд яке аз усулҳои муайянсозандаи давлати ҳуқуқбунёду демократӣ мебошад ки дар ин самт аҳамияти махсусан муҳими амалиро масъалаи ҳуқуқ ва озодиҳои занон, ҳамчунин ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои онҳо дар бар мегирад. дар муассисаи давлатии театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур бахшида ба таҷлили 31-солагии таъсисёбии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ва бо мақсади қадрдонии ғолибони даври ноҳиявии озмунҳои умумишаҳрии ҳизбӣ дар ноҳияи Шоҳмансур таҳти унвони Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон меъмори давлатдории навини тоҷикон ҳамоиши тантанавӣ доир гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар чорабинии роҳбари дастгоҳи Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур, муовини раиси ноҳияи Шоҳмансур, роҳбарон ва намояндагони кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбии ноҳияи Шоҳмансур, вакилони маҷлисҳои вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ, аъзои намояндагии ташкилоти ҷамъияти ҷавонон созандагони ватан, курсантони Академияи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳузур доштанд. қисмати расмии ҳамоиши бошукӯҳ бо суханронии роҳбари дастгоҳи Кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Хонзода Абдураҳмон Умар оғоз ёфт. мавсуф нахуст кули аъзо ва ҷонибдорони ҳизб дар пойтахтро ба ифтихори 31-солагии таъсисёбии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон табрику шодбош гуфта, аз ҷумла иброз дошт ки саҳифаҳои дурахшони таърихи давлатдории навини тоҷикон таҳти роҳбарии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси муаззами Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон далели возеҳанд ки мақом ва ҷойгоҳи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар бунёди давлатдории миллии тоҷикон бориз мебошад. дар идома раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва муовини раиси ноҳияи Шоҳмансур бо баёни беҳтарин таманниёти хеш баҳри ҳозирин бахшида таҷлили солгарди рӯзи таъсисёбии Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон баромад намуда иброз доштанд ки Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон аз иродаи мардуми шарифи Тоҷикистон маншаъ гирифта ҳамчун ниҳоди боэътимоди мардумӣ ба арсаи сиёсати кишварамон ворид шуд ва дар ин муддат барои хомӯш кардани ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ, барқарорсозии сулҳу оромӣ, расидан ба ваҳдати миллӣ саҳми сазовор гузоштааст. дар идома маросими қадрдонии ғолибони даври ноҳиявии озмунҳои умумишаҳрии ҳизбии Кумитаи иҷроияи ибтидоии фаъол, ташкилоти ибтидоии фаъол, ташкилоти ибтидоии фаъол дар маҳаллаҳо, вакили ташаббускор, корманди шоиста, беҳтарин таблиғотчии ҳадафҳои барномавӣ ва хабарнигори варзида доир гардид. гуфта мешавад ки озмунҳои мазкур бо мақсади тақвияти фаъолияти ташкилотҳои ҳизбӣ дар самти риояи талаботи оинномаи ҳизб, татбиқи ҳадафҳои барномавӣ дар доираи эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли тақвияти корҳои дохилии ҳизбӣ дар шаҳри Душанбе, ҷиҳати сазовор таҷлил намудани 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида, ҳадаф аз баргузории он
таҳкиму тақвияти корҳои дохили ҳизбӣ, ҳавасмандгардонии аъзои фаъоли ҳизб, кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, вакилону таблиғотчиён ва кормандони масъули ҳизбӣ мебошад. ғолибон аз ҷониби кумитаи иҷроияи ноҳиявии ҳизб бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. дар охир барномаи фарҳангии ҷолиб иборат аз шеъру таронаҳои марғуб ва тарғибгари ватандӯстиву хизматҳои шоистаи пешвои миллат ба ҳамоиш ҳусну таробати дигар бахшид. бо мақсади пешгирии қонунвайронкунӣ, ҷинояту ҷинояткорӣ, таҳкими интизоми ҳарбӣ ва риояи талаботи оинномаҳои низомӣ дар Сарпрокуратураи ҳарбӣ, Прокуратураи ҳарбии гарнизонҳои ҷумҳурӣ ва дар пойгоҳи қисму воҳидҳои низомии артиши миллӣ мунтазам чорабиниву ҷаласаҳои гуногуни корӣ ташкилу ба роҳ монда мешавад. ин аст ки масъулини прокуратураҳои ҳарбӣ зимни баргузории чунин чорабиниҳо дар қисмҳои низомии гарнизони Душанбе ва минтақаи Рашт дар баробари баррасии як қатор масъалаҳои муҳим ҳамзамон ҷиҳати сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ дар давраи тирамоҳу зимистон ва худдорӣ намудан аз дуздии он ибрози назар намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. бо иштироки сарпрокурори ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбӣ 3502 қушунҳои дохилии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат вохӯрӣ ва суҳбат бо ҳайати афсарон ва сарбозон баргузор гардид. ин чорабинӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи ҳуқуқшиносӣ, пешгирии ҳуқуқ вайронкуниҳо дар байни хизматчиёни ҳарбӣ, таҳкими интизоми ҳарбӣ, инчунин шиносоӣ бо вазъи умумии қисми ҳарбӣ ва шароити хизмати ҳарбӣ ташкил ва баргузор гардид. вохӯрии мазкур дар майдони сафороии қисми ҳарбӣ оғоз гардида, ҳайати афсарон ва сарбозон бо тартибу интизоми намунавӣ дар саф қарор гирифтанд. сарпрокурори ҳарбӣ пас аз ифтитоҳи расмӣ оид ба зарурати риояи қатъии қонунгузории ҳарбӣ, пешгирии ҷинояту ҳуқуқвайронкуниҳо, эҳтироми талаботи оинномаи ҳарбӣ ва худдорӣ аз шомилшавӣ ба ҳар гуна гурӯҳҳо, ҳаракатҳо ва созмонҳои хусусияти ифротгароиву ғайриқонунӣ дошта суханонӣ намуд. дар ҷараёни баромад қайд гардид ки хизматчиёни ҳарбӣ бахусус сарбозони ҷавон бояд аз ҳар гуна таъсири манфӣ ва ташвиқу тарғибҳои хатарнок дур бошанд. таваҷҷӯҳи хоса ба он нигаронида шуд ки дар фаъолияти ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ ё ғайриқонунӣ паёмадҳои сангин дорад ва ҳар як хизматчӣ вазифадор аст ки амният, субот ва оромии давлату ҷомеаро дар мадди аввал гузорад. пас аз суханронӣ чанд нафар аз сарбозони навдаъват ба назди минбар даъват карда шуданд. бо онҳо суҳбати озоду бевосита сурат гирифт ки дар он сарпрокурори ҳарбӣ ба саволҳои марбут ба шароити хизмат, рӯзмарра, ҳисобботдиҳӣ, талаботи қонунӣ ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи онҳо посухҳои муфассал дод. ман Ибрагимзода Юсуф баъд аз хатми донишгоҳи байналмилалии сайёҳии соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда мехоҳам ба ватан ва пешвои миллат содиқона хизмат кунам. бо мо аз тарафи мақомотҳои дахлдор суҳбатҳои инфиродӣ гирифта истодаанд. ба мо ҳама шарту шароитҳои нағз пешбинӣ карда шудааст. пас аз анҷоми мулоқот аз ҳудуди қисми ҳарбӣ боздид анҷом доданд. дар рафти ин боздид ҷузу томҳои гуногун ва шароити воқеии хизмат мавриди омӯзиш ва арзёбӣ қарор гирифтанд. аз ҷумла ҳайат аз ҳуҷраи навбатдорӣ ки тавассути он тамоми қаламрави қисми ҳарбӣ бо камераҳои назоратӣ идора ва мушоҳида карда мешавад дидан намуданд. ин омӯзиш ба тафсил нишон дод ки системаи назоратии қисми ҳарбӣ дар сатҳи хуб фаъолият мекунад. сипас аз ошхона ва раванди омодасозии ғизои сарбозон боздид ба амал оварда ба сифати хӯрок аҳамияти хоса доданд. инчунин амборҳои нигоҳдории маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷумла сабзавоти барои фасли зимистон омода карда шуда таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. ман сарбози қатори Наврӯзов Наврӯзбой пас аз хатми донишгоҳи техникӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудам. бо ҳама чӣ таъмин ҳастем, аз ягон чӣ танқисӣ намекашем. рӯз аз рӯз шароити мо беҳтар шуда истодааст. гузашта аз ин аз хобгоҳҳои сарбозон дидан карда ба шароити зист, тозагӣ, қоидаҳои нигоҳдорӣ ва муносибати ҳайати масъул ба фароҳамсозии муҳити солим дар хобгоҳҳо шинос шуданд. тамоилҳои рушди сармояи инсонӣ дар низоми таҳсилоти олии касбӣ зери чунин унвон
дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ доир гардид. Ин мавзӯъ шумораи зиёди коршиносону муҳаққиқонро аз як қатор сохторҳои давлатӣ ва донишгоҳҳои олии кишвар ба ҳам овард. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар шароити муосир сармояи инсонӣ омили муҳими рушди иқтисодию иҷтимоии ҷомеа маҳсуб меёбад ки аз сифати он пешрафти тамоми соҳаҳо вобастагӣ зишт дорад ва он дар байни омилҳои дарозмуддати рушди минбаъдаи иқтисодиёт ҷойи аввалро ишғол менамояд. аз ин рушди сармояи инсонӣ дар мамлакат ҳамчун самти афзалиноки фаъолияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муайян гардидааст. бинобар ин ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам сармоягузориро ба сармояи инсонӣ бо мақсади баланд бардоштани рақобатпазирии иқтисодии миллӣ равона намуда истодааст. ин нуқта зикр гардид зимни суханронии масъулини донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар конференсияи навбатие ки дар ин боргоҳи илму маърифат роҳандозӣ шуд. воқеан рушд ва истифодаи сармояи инсонӣ дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон иброз намуданд рушди муосири иқтисодиёт ва баланд бардоштани рақобатнокии он бидуни рушди сармояи инсонӣ ғайриимкон мебошад. вобаста ба ин сатҳи рушд ва самаранокии истифодаи сармояи инсонӣ барои давлату ҳукумат аҳамияти аввалин дараҷа дорад. мақсади асосии баргузор намудани конференсияи мазкур ин пеш аз ҳама баланд бардоштани рушди сармояи инсонӣ ва такмили он ки бешак дар омода намудани мутахассисони баландихтисосе ки дорои малака ва маҳорати касбӣ мебошанд нақши муассир мегузоранд ва рушди сармояи инсонӣ низ дар шароити муосир яке аз масъалаҳои мубрам ва актуалӣ ҳисобида мешавад. рушди сармояи инсонӣ омили калидии баланд бардоштани сатҳу сифат ва самаранокии соҳаҳои иҷтимоӣ махсусан маорифу тандурустӣ, илму инноватсия инчунин фаъолияти самараноки муассисаҳои илмӣ мебошад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад, таъкид намуданд маърузачиён дар баромади худ. конференсияи мазкур имконият фароҳам меорад ки омӯзгорон, муҳаққиқон ва донишҷӯён аз мубрамият ва актуалӣ будани интихоб гардида огаҳӣ пайдо намоянд ва дар оянда барои омода намудани корҳои илмӣ самаранок истифода намоянд. ҳамзамон ҳамоиши мазкур масъалаҳои муҳим ва ҳалкунанда оид ба рушди сармояи инсонӣ дар низоми таҳсилоти олии касбиро фаро мегирад. дар идома дигар иштирокдорон аз рӯи мавзӯъҳои гуногун дар ҳамоиш маъруза карданд. бо ташаббуси донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон конференсияи байналмилалӣ дар мавзӯи таъсири байнифарҳангӣ дар санъати миниатюра нақши Камолиддини Беҳзод бахшида ба 570-солагии ин мусаввири барҷастаи тоҷик баргузор гардид. аз раванди баргузории ин ҳамкоронамон маълумоти бештар медиҳанд. дар донишкадаи давлатии санъати тасвирӣ ва дизайни тоҷикистон бахшида ба 570-солагии шоир ва мусаввир Камолиддини Беҳзод конференсияи илмӣ байналмилалӣ доир гардид. дар конференс роҳбарияти донишкада, намояндагон аз вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати тоҷикистон, консерваторияи миллии тоҷикистон, омӯзгорону кормандон ва донишҷӯёни муассиса иштирок намуданд. зимни оғози ҳамоиш роҳбарияти ин муассисаи олӣ иброз дошт ки истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон танҳо оғози марҳилаи нави давлатсозӣ набуда, давраи бозёфт ва эҳёи мероси фарҳангию ҳунарии миллати тоҷик гардид ва маҳз дар ин замина шинохт, таҳқиқ ва муаррифии мероси нобиғаи санъати миниатюраи тоҷик Камолиддини Беҳзод ҳамчун яке аз самтҳои муҳим ва арзишманди сиёсати фарҳангии давлат муқаррар шуда, танҳо дар шароити давлатдории мустақил аҳамияти ҷаҳонии Беҳзод ҳамчун чеҳраи барҷастаи санъати шарқ боз аз нав таҷдид ва ба таври мукаммал таҳқиқ карда шуд. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сиёсати таҷдиди мероси миллию маънавӣ чандин барномаҳо, ҳамоишҳо ва конференсҳои илмӣ дар ин самт баргузор шуданд. риёсати донишкадаи давлатии санъати тасвир ва дизайни тоҷикистон имрӯз яке аз муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ки бо мақсади омода ва ба камол расондани мутахассисон дар соҳаи санъати тасвир ва дизайн махсусан санъати миниатюрнигорӣ умуман мақом ва нақши махсус дорад, ба ҳайси донишкадаи баъзавӣ ба ҳисоб меравад. аз ҳамин нуқтаи назар ташкил намудани чунин конференсияҳо махсусан дар сатҳи байналмилалӣ ки беш аз 24 номгӯи мавзӯъҳо, маърузаҳо, мақолаҳо аз ҷумҳуриҳои Федератсияи Россия, аз ҷумҳурии Қирғизистон, аз ҷумҳурии Қазоқистон ва дигар кишварҳои ҳамсоя ба унвони кори конференсия пешниҳод гардидааст.
соли 2001 бо пешниҳоди ҳукумати кишвар юнеско 570-солагии Камолиддини Беҳзодро ҷашн гирифт ва дар ин замина дар бораи шахсият ва эҷодиёти ин мусаввири номвар китобу рисолаҳои алоҳида таълиф ёфтанд. дар идомаи ҳамоиш зикр карда шуд ки Камолиддини Беҳзод яке аз шахсиятҳои камназири арсаи санъати миллати тоҷик аст ки бо ҷаҳонбинии бадеии худ санъати аслии тоҷикро ба авҷи камол расонда, яке аз бузургтарин намондагони мактаби миниатюраи шарқ, чеҳраи марказии санъату фарҳанг ва ҳунари миллии тоҷикон дар тӯли чандин асрҳо ба шумор меравад. дар доираи бозиҳои даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳои дуи Осиё дастаҳои Истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Насри Арабистони Саудӣ бозӣ карданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дар ҳузури 15150 нафар мухлис доир шуда бо ҳисоби 4-0 ба фоидаи Ал-Наср хотима ёфт. дар даври охири марҳилаи гурӯҳӣ Истиқлол дар сафар бо Гоа ва Ал-Наср бо Ал-Завра бозӣ мекунанд. ин вохӯриҳо 24 декабр баргузор мешаванд. нӯҳ ҷудокори тоҷик Меҳрзод Суфиев, Абубакр Шеров, Муҳиддин Асадуллоев, Беҳрӯз Хоҷазода ва дигарон дар мусобиқаи сайри ҷаҳонии ҷудои Абу-Даби Гранд-Слам 2025 иштирок мекунанд. мусобиқа аз 28 то 30 ноябр дар шаҳри Абу-Даби Аморати Муттаҳидаи Араб доир гардида, варзишгарон барои беҳтар кардани мавқеашон дар феҳристи ҷаҳонӣ соҳиби имтиёзҳо мешаванд. ғолибон 1000 имтиёз, барандагони ҷои дуюм 700 имтиёз, ҷои сеюм 500 имтиёз мегиранд. муассисаи давлатии телевизиони Душанбе бо мақсади дарёфти чеҳраҳои наву забондон, кормандони техникӣ, муҳаррирон, наворбардорон ва коргардонҳо озмун эълон менамояд. довталабон бояд дорои маълумоти тахассусӣ бошанд ва дар баробари ин ду забони хориҷиро донанд. барои маълумоти иловагӣ метавонед ба шуъбаи баҳисобгирии кадрҳо, таъминоти ҳуқуқӣ ва коргузории муассиса бо телефони 223 0347 муроҷиат намоед. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, пирӯзу саодатманд бимонед.